Ассалому алайкум бачаҳои азиз. Ман мехоҳам ки як гап бигӯям дар бораи ҳамин қадами курбон, ки барои ҳамин ютубера тамошо мекунем. Беҳад ҳамин видеоҳои бисёр вай кардагиянд бачаҳо, ҳамин блогерҳои худмо ҳамааш против ҳамин қадами курбон гап застудиянд, ки мардак девона шидагияй, мардак ита шидагияй, мардак мақсад ки номус надора, анамитари гапҳо. Ай ҳамин блогерҳои худмо ҳамааш ҳамин гапҳоро застудиянд. Не ки ба ҳамин восита бо изо намекашанд, мегӯянд ки девона шидагияи мардак. Не, вай девона шидагӣ нест. Вай просто мерава як чор одама механдона, вақтоша чоқ мекунад, девона мешава. Баъд вай иҷои девона нест. Девона и бачаҳое ҳастанд, ки ҳамон мардака девона мегӯянд, не ки клипша мегира, дар ютубе мепартоя, просмотр ҷамъ мекуна, деньги заработка мекуна. И кор дар ягон ҷо тоғри намегира. Бачаҳои азиз, хафарам бише ё ки наше, кадимед ки маъқулат нестай, мардака девона мебурӣ, и хелу хел мебуриш. Барои ҳаваи шумо агар ин видеоашо напартода сайтат, айнумаш гап назан. Ӯ мардак оли намедонад ки интернет чия. Кадиме ки мепартоя видеоша, то 3-4 миллион одам тамошо мекунам, дар инҷа мебинам просмотр ҷамъ карда шуда. Барои чӣ? Барои ки ӯ мардак интересна кор мекунад. Ҳамин любой касе набоша, интересна кор ки просмотрат зоид мешава, ҳамаи гуфти гап чи сум кор мекунӣ. Ман блогер нав шидагиам, ман нав сари ҳуй карагиам, ман итари чизора сафаро намерам. Не ки просто ман ҳамин блогерҳои худмо бисёр нигоҳ кардам, беҳад гапи изус мезананд, инш против вайш, вайш против инш. Барои ҳамин хостам ки як канал ҳуй кунам, мақсад барои ҳамино яъди гап занам. Бародарои блогерист, агар ки хай фаҳмидед ҳамин гапҳои мана, ягон чӣ накунед. Мақсад ки хафагирам накунед, ягон вай накунед. Барои ки айрӯи дигар кас шумо сум кор мекунед. Бародаро, ай олаи кафи дастат сум кор кун. Чура ки вақте ки и дар вақтҳои пеш я ҳичка намешнохт, дар ҳамин тӯйҳо мерафт вай мекард, саннача мегузарон, ягон вай мекард, як кас гап намезад. Барои ки ӯ маҳал тай брижа майка буд, ҳозир шими кастум пӯшонда, танаш галастука кашкашон. Барои ҳамхара уже ҳама христиан противаш. Бародаро, биё ита намекунӣ. Бародарро бояд ки ёрдам кунад. Мо ҳамамон миллати тоҷикем. Мо противи дигар касо бояд бихезем, не ки мо худмо противи худмо хистем. барои ҳаваи бародару азиз, ҳамин коротон илтимос бас кунед. Илтимос. ҳол ба мо як ролики дига бироварданем, бо барои ҳамин блогерои худмо. хай кадиме тамошо мекунӣ, мақсад ки хафагӣ ва малолӣ накунӣ.